духонагаи фурӯшии мо бо масоати 87 квадрат дар 10 ошёнаи манамин бинои 16 ошёнагӣ дар 111 микрорайонӣ қарор дорад ва ҳозир мо қарор дорем дар назди ин бино худаш дар лаби роҳи Калон. Мана ин тараф масҷиди Меҳкалона, мана инҷо масҷиди Меҳкалона, дар ин тараф Оши бародарон, маркази савдои Ҳусни Нав ва ана ин роҳ ба сӯи таваллудхонаи рақами 3 ва тарафи 82 микрорайон. алон таъмири фасади ин бино рафта истодааст ва ба наздикии моҳи сентябр иҷозати таъмир дода мешавад. масоати хона чӣ хеле ки гуфтем 87 квадрат дар 10 ошёна ва нархаш 900 000 сомон. худатон метавонед бо таъби дили худ таъмир кунед ва ҳозир мо дар ин ҷо мегузорем схемаи ин хонаро ва марҳамат муроҷиат кунед барои маълумоти муфассал.